саволи гузашта: дини ислом чист? Дар ин савол бародар аз шабакаи Мошоаллоҳ Муҳаммад хуб ҷавоб дод. Акнун таваҷҷӯҳ кунед ба саволи ҳозира. Қуръон чист? Қуръон чанд пора дорад, чанд сура дорад, чанд оят дорад ва чанд ҳарф дорад? ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони азиз, шумо қарор доред дар шабакаи Солеҳ Бро. дӯстони азиз, пеш аз сар кардани навор аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки агар дар шабака обуна набошед, ҳатман обуна шавед ва лайкро дареғ надонед, зеро ман боварӣ дорам ки иншоаллоҳ навор ба шумо маҳқул мешавад. Ва агар дар вақти сухан гуфтанам ба хатогӣ роҳ диҳам, Аллоҳи меҳрубон мағфиратам кунад ва аз ҳамаи шумо маъзират мехоҳам. шайтон худашро ба монанди одам карда метавонад ва буданд шахсоне ки ӯро дидаанд. Аллоҳи бузург дар Қуръон гуфтааст: инна аш-шайтона лакум адуввун фаттахизуҳу адувва иннама ядъу ҳизбаҳу лиякуну мин асҳабис-саир. дар ҳақиқат шайтон душмани шумо мебошад. пас шумо бо ӯ ҳамчун бо душман рафтор кунед. ҷуз ин нест ки ӯ тобеонро мехонад то шумо аз аҳли дузах бошед. шайтон ин як мавҷудияте мебошад ки фармони Аллоҳро қабул накардааст, ки моро яъне бандаҳои Аллоҳро аз роҳи рост мезанад. шайтон дар ҳар хел вақт ва дар ҳар хел ҷой ба монанди ҳар хел мавҷудият пайдо шудааст. аз ҳамин сабаб одамон ӯро дидаанд. аз сабабе ки шайтон аз ҷинҳо мебошад, дар дунё метавонад худашро ҳар хел кунад. чӣ хеле ки медонем, шайтон ҳазрати Одаму Ҳавворо бо тариқи мор фиреб кард. шайтон наметавонад пайдо шавад танҳо ба монанди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бештар шайтон ба монанди шахсҳои бад пайдо мешуд. ривояте аст аз пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи вассалам дар ин бора: ҷинҳо ба се қисм ҷудо мешаванд. якум қисми онҳо пар доранд ва метавонанд парвоз кунанд. дуюм қисмашон ба монанди мор ё ин ки саг аст ва қисми сеюмашон онҳо дар як ҷо намезистанд ва ҳар лаҳза ҷои зисташонро иваз мекунанд. чӣ хеле ки мефаҳмем аз ин ҳадис, шайтон метавонад ба монанди пишак, саг, хар ё ин ки мор пайдо шавад. боз ривояте аст аз пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи вассалам: он ки маро дар хоб мебинад, бояд яқин донад ки дар ҳақиқат маро дидааст, аз сабабе ки шайтон наметавонад пайдо шавад ба монанди ман. дар баробари як аср шайтон дар назди ҳамаи пайғамбарон ва ҳаминтар дар назди пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи вассалам ва дар назди саҳобаҳо пайдо мешуд. шайтон дар назди кофирҳо ва бисёр худоҳо пайдо мешуд, то он ки мусалмононро аз Аллоҳу Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам дур кунад. рӯзе Исо алайҳи вассалом дар таги сараш ним ғиштро монда хоб рафт ва вақте ки бедор шуд, иблисро дар наздаш дид ва пурсид: чиро ту мунтазир ҳастӣ? иблис ҷавоб дод: аз сабабе ки бойгариҳои дунё аз они ман ҳастанд, ин ғиштам аз они ман аст. ту ки чизи маро истифода мебарӣ ва ин кор он чизро нишон медиҳад ки ту шарики ман ҳастӣ. исо алайҳи вассалом бошад ин ғиштро гирифта дур партофт ва шайтон бошад оҳиста оҳиста рафт. суханҳо мебошанд ки Аллоҳ ба ҳазрати Сулаймон ҷинҳо ва каме аз шайтонҳоро пайвастааст, яъне бо фармони ӯ онҳо кор мекарданд. дар Қуръон дар ин бора навистагӣ аст: мо ба Сулаймон боди сахт пайвастем, ки бод ба сӯи замине ки дар он баракат ниҳодем вазида мешуд ва ба ҳар чиз доно будем. ва аз шайтонҳо ҷамоатеро мустахар сохтем, ки барои вай ғавосӣ мекарданд ва кори ғайри он низ мекарданд.
ва барои онҳо нигаҳдоранда будем. Пас бодро барои мусаххар гардонидем. Ба фармони ӯ ҳар ҷо ки хоста бошад ба оҳистагӣ равон мешуд. Ва девонро ҳар бинокунанда ва дар дарьё фуруравандаро мусаххар гардонидем. Ва девони дигарро ки бо ҳам дасту по дар занҷирҳо баста буданд мусаххар гардонидем. Ривояте вуҷуд дорад ки шоҳидӣ медиҳад пайғамбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам шайтонро дидааст. аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст ки пайғамбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: бегоҳии рӯзи гузашта ба назди ман як ифрот бадтарин шайтон омад ки намози маро мехост бекор кунад. Лекин Аллоҳи бузург ба ман қувват дод ки ман ӯро қапидам. Ман хостам ки ӯро дар масҷид бибандам то ки пагоҳ ҳама онро бинанд. Лекин ба ёди ман дуои Сулаймон алайҳиссалом омад ва ман ӯро сар додам. ин аст дуои Сулаймон алайҳиссалом. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ای پروردگار من، مرا بیامرز و به من آن پادشاهی را عطا کن که غیر از من به هیچ کس راست نآید، به درستی که تو بخشاینده ای. دوستان عزیز، امروزه نوارم به آخر رسید. اگر نوار به شما معقول شده باشد، خودتون میدونید باید چیکار کنید. حتما این نوار را به دوستانتون رسانید تا آنها هم با خبر باشند. لایک کنید تا دیگر کسان هم بینند. فکرهایتون رو در کامنتر نویسید. و اگر شما باری اول است که به شبکه من آمده اید، حتما مهمان من شوید. ابونه شوید. لیکن زنگوله زدن را فراموش نکنید. سوال گذشته: دین اسلام چیست؟ در این سوال برادر از شبکه ماشاءالله محمد خوب جواب